зурай кардем бошин чорам. Ки базихи, ва ягон гапи зиёдӣ гуфтам. ман шумода бояд як гапа бугум. Чӣ гап? Тезтар бугӯ. хонаи мода хосгоро омадастиянд. очамшон розӣ шидиянд. хушбахт мешавӣ, оила месозӣ, беҳтаринай ку. чӣ хелӣ? шумо маро дӯст намедоред? иқа вақтона шумо бефоида қаси магзарондем. Чӣ хелӣ? Ту як духтари сарватмандӣ. ман як бачаи камбағал. ман хама дар ту лоиқ намедонам. ман дар молу сарвати шумо дар кор нестай. ман дар дӯстдории шумо дар корай. ихе боша хеле хуб. ман хушбахттарин одам будам ки дӯстдоштаи ман маро дӯст медорад. ихелӣ бахт ҳар касам насиб намекунад. ту маро айростӣ дӯст медорӣ? айростӣ? хосгорора кай рой мекунем? вақти бия баъд мегӯ. рафтем.